ба ҳама салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умед дорум сиҳатманду сарбаланд ҳастед. Дар имрӯза видео ма якчанд дархоста ба навор гирифтагӣ ҳастам ва пешниҳоди шумо мегардонам. Иҷада абаяҳои тобистона ҳаст ва нархҳои ино чӣ хеле ки мебинед бисёрам хушруванд. Нархҳошон ба мо гуфтан 150 сомонӣ. Бисёрам хушруванд. Оз як намуди дигашам ҳаст ваям нишон метам. Уш боша 140 сомонай. Поёнашон вилюр омадагиай ва хел нигина доранд. Бинед? Беҳад хушрӯ, остиношонам хушрувай. Ино аллакай тобистонаян. Остиношон аҷоиб нигин дора. Размерашон то размери 54 доранд, 56 доранд. Набинед? И остинша. Дар инҷо аз ин намуд се намуд ҳаст, се фасон ҳаст. Ана инҷада вайш. Сангошон ҳар хелаяй. Нархи ино 150 сомонӣ дӯстони азиз. این ویدیو را اگر کسانی میخوان از کاروان اومده خریداری کنید، این ویدیو را ما از پایانی 7-12 طرف میراژ به نوار گرفتگی هستم. مگزینای نو بازار وارد نشده. انا مرحمت بینید. این نمودش هسته. این نمودش باشه 140 سومون. پایانش دایچ نداره. فقط امی بالاش همراهی استیناشون آرادو داشتگی تمام. با نگینچه ها پایانشون بینید هم خیلی ارنتان اومدگی شیفونن. این متریالشون همه شیفونن. او 150 سومونه بود وای لوای دومنش چی بود؟ ویلورکتی آرادو داشته بود. انای سیاهشم هست. بعد با سنگی سفید دوره. گریبونشون стойка воротник омадагиай фасонаш ози нишон метиҳам. анаи намудаш санги сафед шай. иям се намуд санг дора. фасонаш аҷоиб хушрувай. хулос дӯстони азиз ки бисёрам абаяҳои тобистонаи фасон барои шумо. дар инҷо бошад бо хоҳиши як подписчики атласҳои тозаро нишон диҳед ки ҳам сангчош тоза боша ва ҳам худшон. ما پیشنهاد میگردانم بینید اطلس ازبکستانه. در اطلس باری ازبکستان از خطای ده نقصتره. امی متریالی اطلس این نموداره. این ای جنسی شای. او یکمی که من نشون دادم و یا نرخشون 400 بود به فکرم. انا جنسیشون باشد سنگ دیزاینرش 300 سومونه. سنگ بسیارش. بهت سنگش بسیاره. 300 سومونه. به سنگش با ارزانه. санги вайш боша. санги камшам арзонай ва санги чӣ дора бо. санги камш ира 250 сомонай дӯстони азиз. бе сангиш боша ба фикрам ки 150 сомаям хелай. ино ҷинсиян. ҳангоме ки мешувед ҳичи намешаванд. ино хитой нестанд. бори ӯзбекистонан. атласора боша ма аз корвон тарафи пажарка дуюм ряд якум дарвоза дуюм ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. марҳамат метавонед агар хоҳиш дошта бошед метавонед омада бинед. дар инҷо бошад ман анами хел комбахтора ба навор гирифтам барои якчанд подписчиконе ки хоҳиш карда буданд. рости дӯстони азиз намедонам куҷода чӣ нархай чӣ хелай. ҳамин комбахто аз пеши амин раҳм чӣ хеле ки мегам биромад беҳад хушрӯ тофт. барои ҳавай ба навор гирифта пешниҳоди шумо гардондум. комбахтои патошон баландай. ҳамаш сангҳои дизайнери катёродо доштагиай. ино ҳози санги агар дар ягон ҷо бошад санги дождикаш ё ки сангҳои дизайна камакак дуртарак мондагӣ бошанд шояд ки арзонтар боша. барои ҳавай саросима нашида аз анами наздик омада хитом бинед нархошона ва баъдан харидорӣ кунед. чанд ҷора аввал муқоиса кунед ва баъдан харидорӣ кунед. вале ҷое ки ман ба навор гирифтам дар ҳақиқат ҳам ваёшон хушрувай. янами намуд комбахто хушрувай сифатошонам баъд сангошонам. нархҳои ино ҳар хелаяй сар мешава аз 300 сомон то
70 сомон ба фикр мо то 370 сомон гуфтанд. сангҳои дизайнеришон беҳад ородишаш хушрӯ омадаги иҷада гулои нав набинед иҷа тигришай рангошонам рангои хушрӯвай боз гуфтан борои нав меоя ва мо кӯшиш мекунем ки боз омада борои навро низ ба навор гирифта пешниҳод кунем. дар инҷо қанамоён нест, вале аз наздик чун мебинед ҳам рангош хушрӯвай ва ҳам ҳамин сангчаҳош аҷоиб дизайнери оро дода шудагиай ва сирри дизайнери дӯстони азиз дар чия чи дар паплин чи дар ҳамин комбахт ё дигар материал ияй ки ҳаминҳоро ҳамаша савдогаро худшон дизайна заказ мекунанд. ҳамашон ҷудогона сангзан доранд ва ҳамашон ҳархела заказ мекунанд. баъзеҳо санги простойкати заказ мекунанд, баъзеҳо боша ҳамин дизайна сангҳоро дур мезананд ва ӯ арзонтар меғалтад. 10 сомон ё 20 сомон арзон меғалтад. ҳамин чиза ба назар гиред ҳангоме ки мехаред. мисол вақте ки муқоиса мекунед дар чанд ҷо бинед ки мисол сангошон аз якдигар фарқ дора надора. мешавад ки мисол 10 сум арзон ёфтед, 15 сум арзон ёфтед, вале сифати сангаш ё ин ки сифати ҳамин материал шояд дигар бошад. барои ҳавай хушрӯтар муқоиса кунед, санҷед ва баъдан харидорӣ намоед. набинед сирхошам ҳаст. иям амхе полни санги дизайнер катёро дода шудагиай. инора сангҳои дошти кушарзонай, вале дар инҷа набуд. фақат сангҳои дизайнерӣ ки доштанд. ба ҳар ҳол ма гуфтам ба навор гирифта комбахтҳоро ба шумо нишон диҳам, зеро ки ҳозир қариб ҳам дар паплин ва ҳам дар дигар материалҳо санги дизайнер мода шудагиай. инчунин дар ин ҷо дӯстони азиз якчанд нафар хоҳиш карда буданд ки нархи навои ҳамин намуд паплинои аднатонеро ба мо нишон диҳед. рости инама аз якум бор ба навор гирифтаистам аз ҷои як нафар савдогар ва нархҳои инора ба мо гуфтанд ки 25 сомон. набинед, вале беҳад ғафси хушрӯ будай аднатониёшон. 1 метраш 25 сомон. ин видеора боша, ин паплинора бошад ман аз тарафи Корвон Сити дарвозаи Нолавой якум ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. аднатониё 15 сомонашам доранд, баъд 25 сомонашам доранд, 20 сомонашам ҳаст, 25 сомонашам ҳаст. 25 сомонаш анамин хеле ки ба мо фаҳмонданд ламиражияй бо ҳам дора боз сифати доинг. набинед блеск доранд. инаи намудаш ламиражияй. ҳамаи намуд рангош ҳаст. чӣ ранге ки мехоҳед марҳамат омада аз наздик бинед ва баъдан хости дилтонро пайдо намуда харидорӣ намоед. хулас дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо баҳри шумо. умедворам ки писандтон гардид. хайр.